еще один крутой спикер, серьезно, да, мне кажется, сегодня просто чистый стендап на этой сцене, тот человек, который тоже интересен будет вам. Да, название этой организации, наверное, самое популярное в последнее время. Алиф Сармоя, внимание на экран, ролик. Салом алейкум. Норман Абдулло, ҳаммуассис ва роҳбари Алиф Сармоя ҳастам. Зодаи Душанбе, соҳиби ду фарзанди ширин. Рӯзои якшанбе, ки барои мо рӯзои оилавӣ аст, аз сар то бегоҳ якҷояем. Бозӣ мекунем, хӯрок мехӯрем, истироҳат мекунем, медавем. Алиф ин ташкилоти молиявӣ ва технология аст. Дар Тоҷикистон 5 сол боз фаъолият карда солем ва имсол акнун дар давлати ҳамсоя дар Ӯзбекистон ҳам фаъолиятамон оғоз кардем. Шояд Алиф Сармояро бо Алиф Моби, бо Корти Салом ва ё бо Алиф Шоп мешиносед. Бузургтарин неъмати Алиф бошад ин ҳамкоронам ҳастанд. Нафароне ки бо ҳаракату ҷасорати худ корҳое мекунанд ки зиндагии одаморо осонтар карда истодааст, беҳтар карда истодааст. Дар вохӯрӣ амоният дорам дар бораи ду-се нафари онҳо, дар бораи дастовардҳояшон, дар бораи хатоҳо ва умуман натиҷаҳои кори Алиф ба шумо бештар нақл кунам. Ташаккур. И сегодня гостёй азиз Абдулло Курмоновро. Тасаввур кунед, яке аз хунуктарин ва мушкилтарин ҷойҳои замин барои зиндагӣ кардан. Калом шаҳре дар Сибир, -40 дараҷа хунук, декабри 2009. Тақдир ҷонибеки 19-солара ба монанди садҳо ҳазор, шояд миллионҳо тоҷик ба Русия бурдааст барои зиндагии оилаша бурдан. дар хона дар Панҷикен ҷонибек модараш, хоҳарчааш, додараш интизор ҳастанд ва ба монанди дигарон низ ҷонибек барои зиндагии вора бурдан гоҳ-гоҳ маблағ равон мекунад. Аз хона мебарад, роҳи дароз тай мекунад, дар хунукӣ меравад, дар бонк навбат меистад, баъд маблағаш равон мекунад. Ва ба монанди ҳар як ҳимо ҷонибек орзу дорад. дар худӣ дар кадом филми ҳунарие дидааст ки як нақши барномасоз ва беҳад маъқулаш мешавад, мегӯяд ман калон мешавам, барномасоз мешавам ва хусусан дар ҳамин рӯзҳои мушкил ҳамон нақши барномасоз боз зудтар ба хотираш омада истодааст. Он рӯзҳое ки ӯ оҳанпораҳоро то назди кран мебарад ё ин ки рӯзҳое ки ӯ барф тоза мекунад, дар дилаш ҳамон орзу афғон аст. ва баъд аз як муҳлат якчанд моҳ пас ӯ маблағи кофие ҷамъ мекунад ки ба худ як лептоп харад. ва ман тасаввур кардаистам бо чӣ қадар хурсандӣ ба монанди кӯдаке ки як кум бозичаша гирифта истодааст, ӯ лептопа мекушад, ба интернет пайваст мекунад ва чӣ хеле ки худаш гуфт, якум чизе ки ӯ ҷустуҷӯ мекунад, как стать программистом. ва аз ҳамон рӯз шурӯъ карда, баъд аз рӯзи мушкили корӣ, вақте ки тамоми рафиқонаш ва дигарон бо истироҳаткунии дигар корҳо машғул ҳастанд, ҷонибек меояд 1 соати дигар, 2 соати дигар, 3 соати дигар ба худ барномасозӣ меомӯзонад. баъд аз муҳлате ӯ мефаҳмад ки барои омӯхтани барномасозӣ забони русӣ кофӣ нест ва англисиро низ шурӯъ мекунад ки омӯзад. ва албатта баъзан бозиҳои компютериам бозӣ мекунад ва албатта баъзан рӯ афтода мешавад. ӯ ягон муаллим надорад, ӯ маълумоти олӣ надорад, ӯ дар наздаш ягон нафаре надорад ки савол бипурсад, ӯ дар наздаш ягон нафаре надорад ки ту метавонӣ ҷонибек давом тегӯянд ба ӯ. ва баъзан рӯ афтода мешавад, ҳама чизро мемонад, аммо боз чизе ӯро маҷбур мекунад ки ӯ баргардад, боз дар ҳамон миз, дар ҳамон курсӣ нишинаду барномасозиашро омӯхтана давом диҳад. ҳамин тавр моҳҳо мегзаранд, солҳо мегзаранд. баъд аз 8 сол дар августи соли 2017 мо бо ҷонибек шинос шудем дар идораи Алиф Сармоя. дар назди мо як марде буд, аллакай 27 сола, аммо дар коғаз чизе надошт, маълумоти олӣ надошт, ягон сертификат надошт, ягон таҷрибаи дахлдор надошт, мӯи сар надошт.
аммо дар дарунаш, аммо ӯ чашмонаш пур аз шарора, ӯ ҳамон ҳаяҷонаш, ҳаракатҳояш, ҳамон тамоми энергия ҳамонро ҳис карда мешуд. дар ин муддат ӯ аллакай ба худ англисиро хеле хуб омӯзондааст. ӯ аллакай як фундаменти хуби барномасозӣ дорад. ва албатта мо ҷонибека гирифтем ва баъд аз 8 соли азоб, машаққат, хондан, ҳаракат кардан, ниҳоят бори аввал дар дафтарчаи меҳнатии ҷонибек як муҳр пайдо шуд: барномасоз. аз ҳамон рӯз шурӯъ карда мо ба ҷонибек проектҳо медодем. аввал проектҳои худ, баъд калонтар, баъд калонтару калонтару калонтар. имрӯз ҷонибек яке аз беҳтарин барномасозони тими алиф аст. ва баъзан мисли ҳама ҷонибек хато мекунад. вақте хато мекунад чунин ҳолат аст: ҷонибек медара тахтах мекунад, мега ака Абдулло, мумкин аст ман гап дорам, аллакай аз симо мефаҳмам ки коро безед. ака Абдулло, ман сепуку мекунам. сепукуш чай? ӯ японцо доран ку хеле мегири шамшира дар шикам мезани, ба болои сар як аз халата мебарам, ором шав тинҷи аз чӣ гап шуд? баъд хатора мефаҳмонад, мегӯяд ки чӣ тавр ҳамон хато ба вуқӯъ омад, чӣ натиҷаҳо дод ва ғайра. ман аввал мегӯям ташаккур. ташаккур ки омадӣ гуфтӣ. ташаккур ки таги қолин ё таги кӯрпача напартофтӣ, ба ҷо накардӣ ки зарараш боз зиёдтар мешуд. ташаккур ки гуфтӣ. акнун лутфан рафта бо ҳамон тими худатон ҳамина суҳбат кунед, баҳс кунед, роҳҳое ҷустуҷӯ кунед ки ҳамин хаторо мо дигар такрор накунем. ба ҳикояи ҷонибек бармегардем. алиф мо би ки истифода мебарад? аҷоиб, беҳтарин, хеле хуб. касе истифода намебарад? ба шумо ҷавоб. бачаҳо, алифмоби шукронаи худо имрӯз имрӯз беҳтарин ҳамёни мобилии тоҷикистон аст. ва ҳам аз шумораи истифодабарагон, ҳам аз баҳое ки он истифодабарандагон ба ин барнома медиҳанд. дар паси ин барнома як 70-80 нафаре аст ки хизмату меҳнат карда истодааст. аз барномасозон то ҳуқуқшиносон, то маркетологон, то менеҷерҳои барнома, то муҳосибон, то нафароне ки ба зангҳо ҷавоб медиҳанд, то нафароне ки ба мизоҷон гуфтушунид карда мефаҳмонанд, то нафароне ки бо шарикон кор мекунанд, ба шумо кешбекҳо меоранд. бисёр нафар дар ин кор мекунад. аммо на ҳар кас медонад, ҳатто дар худи алиф на ҳар кас медонад ки якум ҳарфи коди ҳамин барномара, якум ҳарфҳои ҳамин алифмобира ҷонибек навиштаги буд. мо бале, тасаввур кунед, ҳамон ҷонибеке ки барои ба хонааш маблағ интиқол додан роҳи дароза тай мекард, навбат месод дар хунукию дигар, имрӯз яке аз муҳимтарин нафароне аст дар навиштани технология ки тамоми ҳамин соҳаро бедор карда истодааст, беҳтар карда истодааст, осонтар карда истодааст. бале, анамон ҷонибек. ва имрӯз дӯстон, ман ба шумо мехоҳам нақл кунам дар бораи он нафароне ки айни ҳол дар ин саҳна нестанд ва 3 дарсе ки онҳо ба мо метавонанд омӯзонанд. ҳикояи ҷонибек ба шумо чӣ мегӯяд, дӯстон? бале, ноумед нашав, даст набардор. боз чӣ? лабай чизи ноимконпазир нест, ничего невозможно. мотивация. боз чӣ? persistence. хонед, боз хонед. боз ҳамавақт ба пеш. настойчивост. хаторо қабул кардан. беҳтарин. дӯстон, имрӯз дар бораи ҳамин мафҳумо гап мезанем. 3 чизи асосӣ. якум, хато кардан. дар бораи ин гап мезанем. дуюм, аз хурд шурӯъ карда оҳиста оҳиста ба чизои калон рафтан. ва севум, меҳнат кардан. хато кардан. барои дучархара ҳай кардан, барои велосипеда ҳай кардан омӯхтан, албатта мо бояд тайёр бошем ки меғалтем, ягон ҷоро яра мекунем, дуруст? дар роҳ хато мешавад. танҳо ҳамин тавр мо метавонем дучархара рондана омӯзем. аммо афсӯс, дар аксарияти ҷой ман дидаастам ки ҳамон тарзи нигоҳ ба хато читар аст. медонед, яъне вақте ягон кори калон, ягон проекти ҷиддиро ба худ мегиред, мегӯед ки мо ҳамина метавонем карда, ҳамон ҷасората дар худ пайдо мекунед, ҳамон корро мекунед ва ҳамон чиз бо муваффақ анҷом меёбад, баъзан раҳмат ҳам намегӯянд. аммо вақте ки хато мешавад, якум калаи ҳамон нафар мепарад.
дӯстон, агар ки мо ҳамкоронамона гирду атрофиёнамона аз хато кардан тарсонем, баъд аз ҳар як хато шапалоқ занем, онҳо дигар ҷасорате пайдо намекунанд чизои бузург кунанд. ин як. дуввум, хато кардан. ҳамин нақш ба мо чӣ мегӯяд? И наступать на те же грабли. Дӯстон, ҳамин гапи хушрӯ доранд. ҳамун як хатора дубор такрор накардан. вақте ки ҳамун хатора дидед аз сари роҳ гирифта яктарафа кардан ё ки бардошта натонед, гуфтан ки бачаҳо ҳаминҷа панҷшаха аст, амуро панҷшохара наҷиқем ва ғайра, яъне дар бораи хато гап задан. ва вақте ки шумо бори дигар баъд аз ҳар як хато як шапалоқ мезанед, дигар касе ба шумо омада хатора намегӯяд. ва баъде ки шумо мефаҳмед дер мешавад. дар бораи хато ошкор суҳбат кардан муҳим аст. мо дар алиф ҳатто бот дорем. алиф сори бот ном дорад. вақте ки ҳамон кас хато мекунад, мо мегӯем ки дӯстам ба ҳамон бот равон кунем ки мо огоҳ бошем, ҳамонро хонда истем. барои ҳамон тарзи нигоҳи мо ба хато бояд иваз шавад. дуюм чиз гуфтем, аз хурд шурӯъ кардан, ҳатто ба марз паридан ҳам аз як прототип шурӯъ мешавад. ҳар як чиз аз хурд шурӯъ кардан MVP мегӯянд. гипотезаро проверка кардан MVP мегӯянд. Minimum Viable Product. Минимальный жизнеспособный продукт. Ки медонад чи аст? Дӯстон. бале шумо. хоб, ягон намуна меовардед барои дӯстон. آفرین. جای خیلی خوب است این مختاران برای آموزاندن برنامه‌سازی مانده نباشد. یک مثال دیگه میارم. فرض میکنیم شما باوری کامل دارید که همه مردم نیاز دارد از نقطه A به نقطه B رود. خوب؟ شما چیکار میکنید؟ یک راه میسازید و 5 تا اتوبوس میخرید. همین نه. شما اول دو چرخه میمونید، ولاسپد میمونید، میبینید که واقعا مردم نیاز دارد استفاده برده است، رفته استفاده همونجا. اگر که دیدید که ها آدم بسیار شد استفاده برده استفاده، بعد ماشین میگیرید، اونم دیدید که استفاده برده استفاده، بعد اتوبوس میگیرید، بعد خواهید روی آهن میسازید، بعد خواهید ایرپورت میسازید و غیره. اما از چیزی خورد همون هیپوتزه را، همون باوریتون، همون فهمیشتون باید سنجیده ایسته. خب دوستان، من با شما یک مثال دیگر میارم. ما البته همچون الف آرزو داریم که در تمام جهان فعال باشه و برای ما قدم یکم این ازبکستان است. اما ازبکستان هم خیلی بزرگ کلان است، خیلی رقیبان زیاد هستند و البته ما میتوانستیم بگوییم که ما ازبکستان با الف تاشکند می‌داریم، با بینای، با دبدبه، با تنتنه، با آوازه و دروازه الف تاشکند می‌شویم. خب می‌بینیم که آدم‌ها می‌دونن یا نمی‌دونن، نه؟ ما اینطور نکردیم. ما گرفتیم یک حجره خرد که 16 متر کвадрати، در اونجا 6 نفر گرفتیم، انداختیم درش محکم کردیم، گفتیم شما میدونید و همین بازار میدوند. یک خدمت رسانی پیشنهاد کردیم که به همین مردم معقول شود. خیلی حرکت کردن. اول همین سال بود، ماهی مای بود تقریبا. خیلی حرکت کردن بچه‌ها. شب روز نگفتن، شنبه یک شنبه نگفتن و نهایت بعد از همین چند ماه، چند برنامه و همه کارهای حقوقی، نهایت در آخرای ماه سپتامبر، همه یک 2 ماه پیش، یکمین بار یک تشکیلات قرضی تاجیکستان در ازبکستان مبلغ گذاری یکمش کرد، مزاج یکمش یافت، مبلغ گذاری مالیوی را انجام داد. و اکنون ما آهسته آهسته کلان شده ایستادیم، آفیسی کلانتر گرفتیم، شماره کارمندان زیاد شده ایستاده است، زیاد از 2500 مزاج داریم امروز و شکر خدا که کارها خوب رفته ایستادند. اما از خود شروع کردن می‌گیره. برای چی در تاشکند الف انتخاب میکنن؟ چی در ازبکستان بانکی دیگر نیست؟ برای آنکه ما در تاشکند نفرانی داریم که به حد مهنت دوستند، نفرانی که زود جواب میتن به مزاجان درخواستاشون. نمیگن ساعت 7 سحر است یا 10 شب، نمیگن شنبه یا یک شنبه.
яке аз онҳо Мунаввара ном дорад. 2 сол пеш Мунаввара дар ҳамин курсиё нишаста буд. Бо Алиф ҳамин тавр шинос шуд дар як презентация, дар як суҳбат. Мунаввара аллакай дар донишгоҳ хеле хуб мехонд. англисира, русира, тоҷикира хеле хуб аз худ карда буд. Сертификатҳои зиёд дошт. дар даҳҳо шаҳри ҷаҳон гаштагӣ буд. дар ташкилотҳои байналмилалӣ таҷрибаи корӣ дошт. ӯ метавонист дар дил хо давлат рафта кор кунад, аммо ӯ орзу дошт ки дар Тоҷикистон бошад, дар ватанаш бошад, дар хизмати ҳамин диёраш бошад, бо нафарони ҳамфикру ҳамдард муттаҳид буда хизмат кунад бар Тоҷикистон. ӯ Алифа интихоб кард, Алиф ӯра интихоб кард. Баъд аз ҳамаи ӯ мулоқотҳо ӯ нафар дар Алиф кора шурӯъ карданд ва аз табақаҳои хеле паст шурӯъ карданд. мегӯем ки MVP аз хеле чизи худ хоксорона, аз ҳамон эксперти қарзӣ, консултант оҳиста оҳиста қадама ба қадам он нафар калон шуда баъдтар ҳамчун ҳамоҳангсоз, координатори гурӯҳи маркетинг кор карданд. ва баъдан вақте ки мо дар Тошканд намояндагии худамона кушодем, мо албатта Мунаввараро ҳамроҳ ба боз 2 нафари дигар гурӯҳи спецназ ба Тошканд равон кардем. ва то имрӯз дӯстон, аллакай чанд моҳ аст, то имрӯз Мунаввара воқеан беҳтарин вақти худа ба Алиф дода истодааст. ӯ ҳам даҳи шаб ба саволҳои мизоҷон ҷавоб метиҳад, ҳам саҳар, ҳам тамоми рӯз. ӯ воқеан меҳнат карда истодааст, барое ки медонад ки айни ҳол дар тарозу обрӯи Алиф аст, обрӯи хизматрасонии тоҷикон аст, обрӯи тамоми ҳамин проект аст. ӯ дарк мекунад. ва чун дар бораи меҳнат кардан гап зада истодаем, мегзарем ба сеюм чизе ки ба мо ин нафарон омӯзонда метавонанд. ин меҳнат кардан аст. ва биёед бо як намунаи дигар ба шумо ина нақл кунам. Ҳилола дар ин сину сол мехоҳад дар ягон бонк эксперти хуб шаванд, мутахассис шаванд. хоб баъд аз хатми хуби донишгоҳ он нафар дар як бонки номия кора шурӯъ мекунанд ва чахон ҳастанд, ҳаракат карда истоданд, аммо баъд аз муддати кӯтоҳ рӯ афтода мешаванд. бюрократия зиёд аст. дар яхе ҷо мегӯянд ки бинита инҷа наандоз, кори ман ба пӯш нашав, кори худа такун дар ҷояшин ва ғайра ва ҳоказо. шояд шиндагӣ ҳастем, чунин дар ҳама соҳа ҳаст. рӯ афтода мешаванд, аз унҷа мебароянд ва дар корҳои гуногун, дар супермаркетҳо ва ғайра кора шурӯъ мекунанд ва дар ҷустуҷӯи худашон ҳастанд. ва дар як муҳлате дар Алиф Сармо як вакансия мебинанд, эксперти қарзӣ ва фикр мекунанд, боз соҳаи бонкӣ, боз эксперти қарзӣ ва ғайра, оё ҳамин роҳ барои ман аст. аммо чизе он нафар ҳамон тараф кашғола карда истодааст. месупоранд, ҳама этапҳоро мегзаранд ва ниҳоят мо он нафарро мегирем. он нафар кора шурӯъ мекунанд. дар давоми якум ҳафта аллакай аён аст ки ин нафар ғамхоранд, бетараф нестанд, мегӯянд дар чӣ кӯмак карда метавонам. зуд мо он нафарро баъд аз якум ҳафта ба офис менеҷерӣ мегзаронем, мегӯем ки марҳамат, ҳама чизе ки метавонед мехоҳед кӯмак кунед, кӯмак кунед. он кас мебинад ки байни фронт офис ва бек офис нофаҳмиҳо ҳастанд. фронт офис ҳуҷҷатҳоро омода мекунад, аммо сайвақт омода карда папка ҷобаҷо накарда гӯем ки намесупорад. аз ин чиз бек офис нороҳат аст, мегӯяд ки биёед ман ҳамин кора кунам. ҳама хирсанд. ҳилола кӯмак карданаш шурӯъ мекунад ва аз он рӯз дар Алиф комплайнс пайдо шуд. комплайнс ки имрӯз дар он 7-8 нафар кор мекунад, бо як ташаббус, бо як хоҳиши кӯмак кардан як нафар шурӯъ шуд. баъдан он нафар мебинанд ки дар кори кадрӣ кӯмак лозим аст, бо мулоқотҳо, бо ҷобаҷо кардани ҳуҷҷатҳо ёрдам дар кор аст ва мегӯянд биёед ман кӯмак кунам. ва ҳамин тавр оҳиста оҳиста тамоми нозикиҳои кори кадриро аз худ мекунанд. мебинанд ки як нафар то дер мешинанду ҳисоботҳо омода мекунанд, мегӯянд биёед ман кӯмак кунам. экзелро ёд мегиранд, ҳисоботҳоро ёд мегиранд ва мебинанд ки сармуосибамон кор мекунанд, яъне хусусан дар вақти ҳисоботҳо дигар дар вақти муҳаққиқан кардани моҳу рӯз беҳад корашон зиёд аст. мегӯянд ман кӯмак карда метавонам. албатта сармуосиҳо мегӯяд биёед кӯмак кунед, ман нишон медиҳам чӣ кор кардан дар кор аст. ва ҳамин тавр муосибота меомӯзанд. баъд аз як муҳлати кӯтоҳ вақте ки дар Алиф Сармоя сармуосиб лозим шуд, сармуосиб нафаре ки бо имзояш миллионҳо сомон ин тарафа он тараф мераванд, нафаре ки дар аксарияти ташкилотҳо дуюм одам аст, ба фикратон мо кира сармуосиб монем? Ҳилолара.
ва имрӯз ҳилола на танҳо ҷавонтарин, яке аз ҷавонтарин сармуҳосибон дар яке аз мушкилтарин соҳаҳои иқтисодиёт кор карда истоданд, балки дар болои ҳамаи он тамоми он меҳнату кор кардана баҳона накарда боз бо варзиш машғул шуда ҷисман ва аз ҷиҳати саломатӣ низ аксарият намунаи ибрат ҳастанд. хоб дӯстон, ҷамъбаст мекунем. се чиз гуфтам: хато кардан, аз хурд шурӯъ кардан ва меҳнат кардан. ва имрӯз ман метавонистам ба шумо даҳҳо ҳикояи дигар нақл кунам. Ман метавонистам ҳикояи Фарзонаро нақл кунам, ҳикояи Насиму Сайёд Бахтиёрро нақл кунам, ҳикояи Усмону Синову Абдураҳмонро нақл кунам, метавонистам ҳикояи Далеру Замираву Ҷамшеду Суреҷа нақл кунам, ҳикояи Мустафора, ҳикояи Шоруха, ҳикояи Заринаро нақл кунам. Аммо дар ҳар як ин ҳикоя, дӯстон, дар ҳар як ин ҳикоя, дар ҳар як ин қисса ҳамин се чиза дида метавонед. ҳар як нафар дар Алиф боварии комил дорад, ки ӯ метавонад беҳтарин версияи худ шавад, барое ки ӯ медонад, ки ӯ метавонад проектҳои ҷиддиро калона гираду нотарсида ӯ кор кардан гирад, барое ки мабодо агар ки корҳо хуб нарафт, мабодо хатогие шуд, хатое шуд, касе ӯ каса сепуку намекунад. ҳар нафар дар Алиф медонад ки аз хурд шурӯъ кардан дар кор, остиноро бар задан дар кору хоксорона, аз проектҳои майда оҳиста оҳиста ба проектҳои калонтару калонтар рафтан, ба тарафи ҳамон орзуҳоямон, мақсадҳоямон рафтан. оҳ ки мақсадҳоямон, мақсади мо беҳтар кардан, осонтар кардани зиндагӣ, осонтар кардани гирду атрофиёна зиндагиаш, беҳтар кардани ҳамин иқтисодиёту ҳамин ватана ояндааш. ин мақсадҳое ки барои ино меҳнати дучанд, меҳнати секарата, чоркарата, чӣ ки барои ин мақсадҳо метавон ҷон фидо кард. ин мақсадҳое ки дар ҳамн бачаҳои Алиф дар чашмашон аст, дар хунашон аст, дар тақдирашон аст, дар ҳамин хоби шабашон аст. ҳар як он ҳикоя дар бораи ҳамон нафароне аст, ки имрӯз дар ин саҳна нестанд. шояд дар байни шумо ҳастанд, ин шумо ҳастед, ин ҳикоя дар бораи шумо аст. ва ҳатто аз Алиф ҳам шояд ҳаст ягон нафар аз Алиф, аз Сомон, аз Пешрафт бачаҳо ҳастанд. аз ҷоя хезем лутфан, як қарсак ба ҳамин бачаҳо. дигаро ҳама дар ҷои кор ҳастанд, ба фикрам меҳнат карда истоданд. дӯстон, як бор дигар такрор мекунам, се чиз. якум, бачаҳо аз хато кардан натарсед. аз хато кардан натарсед. барои чӣ? барое ки ягон нафар ба худ ҳамун ҷасората пайдо кардан наметавонад, агар ки аз хато тарсад. ҳамун душаркаро омӯхтан ёд намегирад. аз хато натарсед ва дар бораи хато гап занед. дуввум, хоксор бошед, аз як чизи хурд шурӯъ кунед ва оҳиста оҳиста қадам ба қадам ба ҳамон тараф меравад. ва сеюм, чӣ гуфтем? меҳнат кунед. бачаҳо ягон лайфхак надорад, ягон роҳи осон надорад. меҳнат кардан дар кор, ҳаракат кардан дар кор, ки худо баракат диҳад. ташаккур.